дар давраи пандемия аз ҳисоби кормандони раёсати фарҳанг дар вилояти Суғд 18 нафар ба бемории илтиҳоби шуш гирифтор шуда, аз онҳо 2 нафарашон вафот кардаанд. Ин иттилоъро сардори раёсати фарҳанг дар вилояти Суғд зимни нишасти матбуотӣ ба самми намояндагони васоити ахбори омма расонид. Мавсуф зикр кард ки то ба имрӯз фаъолияти худро бо риояи қоидаҳои беҳдоштӣ ба роҳ монда ситоди махсус дар ин самт ташкил кардаанд. Статистики худроморо будем, то, что будем, 18 нафар касали ковид гирифтор шудем, то илтиҳоби шуш. Лекин аз он худатон медонад ки директори театри Камоли Хуҷандӣ фаҳтидан ва инчунин корманди ҳам ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, ҳам корманди коллеҷи санъат Абдуллаҳ Ризоев ки аз ветеранҳои сабқадорони мо фаҳтиданд. Дигар фаҳтидагонро дар мо мушоҳида шудааст ё қайд ба қайд нагирифтем. новбаста аз вазъи эпидемиологии соли ҷорӣ якчанд нақши чорабиниҳо бахшида ба санаҳои ҷашнӣ ба қайд гирифта шудааст. Аз ҳисоби паҳн шудани вируси COVID-19 нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта чорабиниҳои фарҳангӣ 396 адад кам гузаронида шудааст. Соли 2020 шумораи чорабиниҳои фарҳангӣ 10,758 адад ва 1,419,346 нафар иштирокчиён доир гардид ки он нисбат ба соли 2019 чорабиниҳои фарҳангӣ 396 адад кам гардида шумораи тамошобинон 359,523 нафар кам мебошад. баъди шунидани ҳисобот журналистон суолҳои худро пешниҳод карданд, аз ҷумла оид ба фаъолияти имрӯзаи маҷмӯаи Абу Маҳмуди Хуҷандӣ, хусусан фаъолияти планетария суолгузорӣ шуд. Дар маҷмӯаи фарҳангӣ 36 ҷойи корӣ пешбинӣ гардидааст. Аз ба истифода дода шудани планетария чанд моҳ гузашта бошад ҳам бо фаъолияти планетария сокидон ва хонандагони муассисаҳои таълимӣ шинос нашуданд. Аз рӯи гуфти масъулон, шурӯъ аз моҳи сентябр имконияти тамошои кайҳон бо воситаи таҷҳизоти замонавӣ имконпазир хоҳад шуд. нақши чорабинии худро ташкил кардагӣ масъалаи планетарий гуфтед, планетарий ин дар тавозуни ҳоло маорифи вилоят буд, лекин ҳозир гуфтушунид рафта истодааст ки он ба тавозуни ки мешавад. Лекин бо ҳамин таҷҳизот аллакай пурра таҷҳизонида шудагӣ, таҷҳизоти хеле замонави аст ва дар аввал мана ба тамоми рӯзҳои аввал ба он шахсоне ки омаданд ва муяссар ба онҷа даромаданд фикру андешаи худро гуфтанд. Дар ҳақиқат ин хел обсерватория, ин хел планетария дар Осиёи Миёна мумкин яктои дута ҳаст. аз рӯи нақшаи пешбинӣ шуда тармиму аз навсозии 138 муассисаҳои фарҳангӣ дар назар буда 87% кор пурра ба анҷом расидааст. Аз 138 муассисаҳои фарҳангӣ 8 муассиса аз ҳисоби мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд таъмир карда шудааст. ҳоло аз нав барқароркунии қасри фарҳанг дар ҷамоати деҳоти ворухи шаҳри Исфара ва сохтмони қасри фарҳанг дар шаҳри Кунибодом ва ноҳияи Мастчоҳ ҷараён дорад. сохтмони қасри фарҳанг дар ноҳияи Шаҳристон аз нав барқароркунии боғи фарҳанги фароводӣ ба номи Абу Маҳмуди Хуҷандӣ, сохтмони қасри фарҳанг дар ҷамоати деҳоти Ҳайдар Усмони ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, сохтмони китобхона дар ноҳияи Спитамин, аз нав барқароркунии кофи фарҳанг дар ҷамоати деҳоти Куруши ноҳияи Спитамин, аз нав барқароркунии боғи фарҳанги фароводӣ ба номи Исмоили Сомонӣ дар шаҳри Калибодон аз ҷониби идораи сохтмони асосии вилоят пурра бунёд гардида ба истифода дода шуданд. аз нав барқароркунии қалъа дар муассисаи давлатии маҷмӯи фарҳангию таърихии қалъаи Хуҷанд бо маром ҷараён дорад. мутаассифона то ҳол корҳои сохтмонӣ бинои театри ҳаҷр ва ҳазм дар шаҳри Хуҷанд оғоз карда нашудааст. боқимонда 130 муассисаҳои фарҳангӣ аз ҳисоби маблағҳои шаҳру ноҳияҳо ва ҷалби соҳибкорону шахсони саховатпеша ба нақша гирифта шудааст. инчунин аз ҷониби раёсат барои дар сатҳи баланд гузаронидани ҷашни истиқлолияти давлатӣ нақши чорабиниҳо таҳризӣ шудааст. аз рӯи гуфти сардори раёсати фарҳанг дар вилояти Суғд, чорабинии идона бо риоя кардани қоидаҳои беҳдоштӣ, яъне бо риояи масофа, бо шумораи ками аҳолӣ баргузор карда мешавад. пахши мустақим тавассути шабакаҳои телевизионӣ дар назар аст.
гузориши Гулҳаё Камолзода ва Наим Айёбов барои барномаи иттилоотии Хабар.